салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам омода намудани як торти калони мидовиро барои оилаи серфарзанд пешниҳод карда бошам. Чӣ гуна дидед 3-4 қошуқ асал, 200 грамм сливични масларо дар болои оташ монда хуб мекобем. Баъдан як қошуқча сода ҳамроҳ карда, яъне барои тесташ бошад 5 дона тухм, камтарак намак, як стакан дигар шакарро хуб бо миксер лад мезанем ва асали обшударо ҳамроҳ карда 350 грамми дигар ордро омехта карда теста мешӯрем ва дар лист мерезем, мегузорем дар духовка, яъне ба муддати 30 дақиқа ана ҳамин гуна як бисквити калон ва баланд омода мешавад. Чӣ тавре дидед, бисквитро ба ду қисм тақсим кардам ва боз аз байнояш ба ду қисми дигар ҳамагӣ 4 қабат, яъне бисквити мидови омода мешавад дӯстони азиз. Ва мисли ҳамешагӣ кремаш бошад заварной крем ва 200 грамм сливични масла дар ҳарорати хонаро хуб лад мезанем. Баъдан анами хел бисквитҳоро гузошта камтарак сироп омода кардам ва пошидам, чунки бо сироп яъне мулоимак ва хушрӯ омода мешавад тортмон ва мегузорем дӯстони азиз дар яхдон ба муддати 3-4 соат барои ороишаш бошад. аз анамин коржои худаш яъне оро додам. умедвор ҳастам наворҳои кӯтоҳи мо барои шумо писанд меояд ва дастгирро фаромӯш намекунед. бо мо бошед.